Yeah, Lexan Firikma. Amruz podardi Jamoliddin Ruy bitovarda. Ki bo баъдаи қадар хиёнат ҳозирам бору майсамага. Сигарет дудиғам ба ҷоие братано венараги даст лезва ҳаёт надорам ману аввал қати набуди ё зиққатиу даст ба даст соҳиби зиндагӣ амал шавомаст ба ёд оварда рӯзои хешу хандаомона хандидану да якдигар додани вадаомона мақатитум то охир гуфтамада ваъда доди неке хиёнат кади бахтаи ма боло монди касофати беимон садқа ишқи покон кунад ягум хушбахтӣ набинӣ худо таги хокат куна ашки чашма надиди ҳар шаб ба ёдат гирёнум ҳар шав лиқи ёди чашмум ба дардат месӯзад ҷонум атай паи зиндагит ховоғӯши дигардам ҳар шав худора зора дорум рӯмайсам баргардад наки афсӯс вақт намегарда ба қафо ту зиндагӣ хита дори ма интизори вадаот касофа доям зиндаи намедонӣ те чи ай дард азоб накашидаи ашки чашмота надидам негма ҳар шав ашк мерезам номи тай дар забон ҳар ҷое шинуму хезам я вақтода чашмоида медидам ояндама негози нигоҳ мекунам мебинам дига одама рафторо дига шидай ай пештарафар дорӣ дӯстам медошти ёзида дарёи ғам ғарқ дорӣ раи яром интихоб кардӣ қадри ишқам гум шид хушбахтӣ ту мабудам ози боша шучи да қичоқиш ховиву парвои ма надорӣ аммо ҳар шаб ба ёдат гирён суратот bedорӣ пеширум рӯзои хишмон хотирои гузашта дастакот да дастомад рӯи китфо мемонди сартамуома навозиш мекардӣ ба аҷаб рӯзо будамаш да гузашта монту рафтӣ монда казобуд мегӯй зангир хушбахшав омада духта пыра некеи дили моохир мехоҳа фақат тыра меган ноҳум гирифтаед меган бадай аҳволат меган хушбахт нести ғамат меташӯй ба лаб болат твар гӯшку мара хушбахтиш мекунам гуфти да бадай додат пест мардаки ёки мирғӣ бадай хушбахтиш доди гуфти сарғаметум даста ашки чаша нарезоки сука мегирум макта